дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мулоқоту музокироти сатҳи олии тоҷикистон ва туркманистон баргузор гардид. шӯрои уламо расман санаи дақиқи иди рамазонро эълон кард. дар душанбе оид ба баландбардоштани сатҳи истифодаи тасмаи бехатарӣ дар автомобилҳо қарордод ба имзо расид. 1200 нафар даъватшаванда ба хизмати ватан фиристода шуданд. мулоқот бо интихобкунандагон. дар қасри миллат пас аз анҷоми маросими истиқболи расмӣ, музокироти сатҳи олии тоҷикистону туркманистон дар доираи сафари расмии пешвои миллии халқи туркман, раиси халқ маслиҳатии туркманистон ба ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар ҷараёни мулоқоту музокироти хоса ва бо иштироки ҳайатҳои расмӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва пешвои миллии халқи туркман, раиси халқ маслиҳатии туркманистон дар фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ тамоми ҷанбаҳои муносибатҳои байнидавлатии ду кишварро баррасӣ намуда, атрофи масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор карданд. ҷонибҳо зимни суҳбати самимӣ масъалаҳои рушду густариши робитаҳо дар соҳаҳои ояндадори нафту газ, химия ва металлургия, кооператсияи саноат, кишоварзӣ ва нақлиёту боркашониро муҳокима намуданд. густариши равобити байни минтақавӣ тавассути тавсеяи ҳамкории байни субъектҳо ва роҳандозии робитаҳои бародаршаҳрӣ байни шаҳрҳои ду кишвар муҳим дониста шуд. дар мулоқот ҳамчунин масоили таҳкими ҳамкории фарҳангию гуманитарӣ баррасӣ гардид. доир ба ҳамкорӣ дар доираи созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ва дастгирии минбаъдаи ташаббусҳои глобалии якдигар мубодилаи афкор сурат гирифт. ба масъалаҳои таъмини амнияти минтақа ва таҳкими ҳамкории сохторҳои дахлдори ду кишвар, аз ҷумла дар мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. ҳамчунин оид ба дигар масоили мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд анҷом дода шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. иди саиди рамазон дар ҷумҳурии тоҷикистон санаи 10 апрел баргузор мешавад. дар ин бора дафтари матбуоти шӯрои уламои маркази исломии ҷумҳурӣ хабар додааст. ба иттилои манбаъ, ин сана зимни ҷалсаи навбатии шӯрои уламои маркази исломии ҷумҳурӣ ки ҷиҳати муайян намудани рӯзи иди рамазон даъват шуд, дақиқ гардид. раиси шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдуқодирзода дар ҷалса қайд намуд ки мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи Институти астрофизикаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, иди саиди рамазон дар кишвар маҳз ба 10 апрел дуруст меояд. инчунин тибқи қарори шӯрои уламо вақти баргузории намози иди саиди рамазон соати 6:30 бо вақти маҳаллӣ муайян карда шудааст. дар асоси қарори мазкур имом-хатибон вазифадор карда шуданд ки таваҷҷӯҳи мардумро барои расонидани кӯмаки моддӣ ба муҳтоҷону ниёзмандон ҷалб намоянд. дар баробари ин таъкид гардид ки рӯҳониён диққати шаҳрвандонро ба пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ва сарфаю сариштакорӣ ҷалб намоянд. шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон таъкид намудааст ки масъулини дин худашон бояд дар ин самт намунаи ибрати дигарон бошанд. дар доираи марҳилаи чоруми лоиҳаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар Осиёи марказӣ, дар вазорати нақлиёти Тоҷикистон қарордод оид ба баландбардоштани масъулияти ронандагон вобаста ба истифодаи тасмаи бехатарӣ зимни ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба имзо расид. хабар медиҳад Амид Ховар. мутобиқи муқаррароти моддаи 333 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳолати истифода накардани тасмаи бехатарӣ тибқи қонунгузорӣ муҷозоти маъмурӣ пешбинӣ шудааст. вобаста ба ин аз ҷониби раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии мамлакат нақшаи чорабиниҳо таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст. тақвияти санадҳои меъёрию ҳуқуқии соҳавӣ оид ба баландбардоштани масъулияти ронандагони воситаҳои нақлиёт, истифодаи ҳатмии тасмаи бехатарӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳ, ба роҳ мондани маъракаи васеи иттилоотӣ оид ба зарурат ва афзалияти истифодаи тасмаи бехатарӣ ва дар маҷмӯъ якҷоя татбиқ намудани воситаҳои ҳифзи ронандагону мусофирон аз ҳадафҳои асосии ин қарордод мебошад.
дар амфитеатри қасри арбоб маросими тантанавии гусели нахустин гурӯҳи даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ баргузор гардид. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода зимни суханронӣ дар ҳузури даъватшавандагон ва волидайни онҳо иброз дошт ки ҳимояи ватан, манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлоли давлатӣ ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд аст. тазаккур дода шуд ки маросими мутантани гусели шаҳрвандони синни даъватӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар чун анъана гузаронида шуда, омодагии комили ҷавонони ба нангу номуси вилояти суғд ҷиҳати адои хизмати ҳарбӣ нишон медиҳад ки онҳо хизмат кардан барои модар ватанро қарз ва шарафи фарзандӣ медонанд. изҳори боварӣ карда шуд ки хизматчиёни ҳарбӣ аз сарбози қаторӣ то генерал бо хизмати садоқатмандонаи худ дар эъмори ҷомеаи демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ саҳм гузошта, дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарбаландона иҷро карда, манфиатҳои сиёсӣ, якпорчагии ватани азизамон ва марзҳои онро аз ҳама гуна амалиёти тахрибкорона ҳимоя менамояд. сипас маросими нонгазон сурат гирифта, барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешниҳод ва 1200 нафар даъватшаванда ба хизмати ҳарбӣ фиристода шуданд. дар толори муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 ва 3 шаҳри Панҷакент мулоқоти вакили маҷлиси вакилони халқи вилоят аз ҳавзаи интихоботии Панҷакент рақами 3 раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо интихобкунандагон баргузор гардид. дар мулоқот аз фаъолият ба ҳайси вакили маҷлиси вилоятӣ рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳр дар 3 моҳаи аввали соли равон гузориш ироа шуда, зимни он таваҷҷӯҳи интихобкунандагон ба муҳтаво ва нуктаҳои асосии суханронии пешвои муаззими миллат дар мулоқот бо фаъолони ҷомеа ва ходимони дин, иҷрои қонунҳои миллӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии гароиш ва шомилшавии ҷавонон ба ақида ва созмонҳои ифротӣ дар пасманзари амалҳои террористӣ дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия, дигар минтақаҳои доғи сайёра дода нашудан ба ақоиди ифротӣ ва хурофотӣ ҷалб карда шуд. ҳамчунин таваҷҷӯҳи интихобкунандагон ва сокинони шаҳр ба ҳифзи муҳити зист, манбаъҳои об, тозаву озода нигоҳ доштану сабзкорӣ намудани маҳаллии зист ки аз ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат бармеояд, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, хезоидани киштукори баҳорӣ ҷалб карда шуд. интихобкунандагон ҷонибдориашонро аз сиёсати пешвои миллат, омодагиашонро ба заҳмати содиқона барои рушди кишвар изҳор доштанд. дар мулоқотҳо ба саволу дархост ва муроҷиатҳои интихобкунандагон оид ба масъалаҳои мавриди назарашон посух дода шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.